имрӯз шодиву сурур кӯдакони шаҳри Бухта роҳаду канор набуд, чун бахшида ба 1 июн рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон чорабинии идона баргузор карда шуд. Саравва раиси вилояти Хатлон ва ҳамроҳон аз намоиши омодакардаи кӯдакони муассисаҳои томактабии шаҳри Бухтар дидан намуданд. бояд гуфт ки дар ин рӯз намоиши асарҳои халқӣ, ҳунарҳои дастӣ, ихтироъкориҳои кӯдакону наврасон ҷолиби диққати ҳозирин буд, чун сар карда аз даромадгоҳи майдони 70-солагии Водии Вахш то охир ҳамаро намоиши ҳунарҳои кӯдакон ташкил мекард. раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода пас аз боздид ба сухан баромада мураббияҳову кӯдаконро барои ташкили чунин як намоиши кӯдакона бахшида ба рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон аҳсану офарин хонд. ҳамчунин раиси вилояти Хатлон дар давоми баромади худ ҳозирин ва дурустгӯяконро ба ин рӯз табрик намуда барои ояндаи онҳо таманнои нек намуд. ғамхорӣ намудани кӯдакон фароҳам овардани шароити мусоид барои солиму бардам ба камол расондани онҳо, соҳиби илму маърифат ва фарҳанги баланд гаштанашон дар меҳвари сиёсати ҳукумати мамлакат махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон қарор дорад, илова кард раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода. ёдовар мешавем ки дар доираи иқдоми 40 рӯзи ҳаёти кӯдак дар муассисаҳои таҳсилоти умумии силсила чорабиниҳо аз қабили озмуни пайравони пешвои миллат, онҳо барои ватан ҷангиданд ва чандин тои дигар доир гардида имрӯз бо мукофотҳо ва ҷоизаҳо қадrdонӣ карда шуданд. дар идома ба як қатор омӯзгорону хонандагони боистеъдод барои саҳмгузорӣ дар рушди маориф сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ дода шуд. آفرینی نوری چشمانی پدر آفرینی دختری صاحب هنر آفرینی دختری صاحب هنر من چی خوشبختم که فرزندم کنم من چی خوشبختم که فرزندم کنم بدی من تمه شود حالا مکن بدی من تمه شود حالا مکن қисмати охири чорабинии имрӯзаро барномаи омоданамудаи кӯдакони муассисаҳои таҳсилоти томактабии шаҳри Бухтар ташкил дода бо пешниҳоди саҳнаву сурудҳои кӯдаконаву ватанпарастона таби ҳозиринро то дер болида гардониданд. Набиҷони Саидабро, шаҳри Бухтар, махсус барои рӯзномаи Хатлон.